вазорати корҳои дохилии тоҷикистон аз рух додани ду садамаи нақлиётие хабар дод ки талафоти ҷонӣ дар пай доштаанд бино ба иттилои манбаъ д сентябри соли 20б2у тахминан соати дувдҳ ронандаи автомашинаи тамғаи опел вектра муҳаммадиев ҷамшед қурбоналиевич соли таваллудаш 1976 ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи конибодон деҳмой дар ҳудуди ҷамоати деҳоти лоҳутӣ бехатари ҳаракат дар роҳро вайрон намуда ҳангоми сабқат муқобили ҳаракат баромада ба автомашинаи тамғаи опел астра таҳти идораи исмоилов файзали шералиевич соли талодаш 1995 сокини шаҳри конибодон бархӯрдааст дар натиҷа мусофири автомашинаи тамғаи опел астра عمرزاق و شاعره سال تولدش 1965 ساکن شهر مذکور جراحات های وزن جسمانی برداشته در جای حدیثه به حلوکت رسیده است. این چون این دهومی سال 2022 تخمینه ساعت 14 و 10 دقیقه روننده افتماشه تمغه اوپل اصره عبدالوزاده مقصد جان فتحولا سال تولدش 2001 ساکن شهر دوشنبه هنگام حرکت در راه افتامبیل گرد کوچه شیروزی از اهده اداره کردنی وسیله نقلی و تشنه برامده پیودگرد حسن و مکنونه حسن اونا سال تولدش 1988 ساکن نوحی اینی رو پخش نموده بعدا به افتامبشن تمغه ولسواگن پولو روناندش مدیسویف محمدولو مریزویویچ سال تولدش 1988 ساکن شهر دوشنبه برمیخورد дар натиҷа пиёдагарди мазкур ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта аз ҷониби худи ронандагон дар беморхона бистарӣ гардида ҳамон ҷо ба ҳалокат мерасад аз рӯи ин ҳодисаҳо таҳқиқот идома дорад